Салом, дӯстони азиз, дӯстони воқеии мухлисони синемо, синемои тоҷик, синемои дунё. Ин лаҳза соат 15 та кам 8 аст. Мо дар шаҳри Бишкек қарор дорем ва имрӯз 8 декабр аст ва охарин филми, охарин эпизод, охарин кадри филми «Наставник» пас аз 4 моҳ, пас аз 108 рӯзи майдони навор ба анҷом расид. Чуноне ки инҷо мебинед, ҳама таассуроти худ мегӯянд. Ҳама шогирдони воқеии устод Саидмурод Давлатов аз таассуроти худ мегӯянд. Ман изҳори миннатдорӣ мекунам ба ҳамаи он ҷавонмардоне, ки ҷавонмардона дар ин лоиҳа заҳмат кашиданд, тоқат карданд, ба ҳамаи гурӯҳи эҷодӣ, ба тамоми он нафароне, ки дар шаҳри Москва, дар шаҳри Алмато, дар шаҳри Бишкек моро дастгирӣ карданд. Изҳори миннатдорӣ. Если кому-то из вас подходит потом мои ребята, что дайте интервью или что-то дайте, пожалуйста, не стесняйте, говорите, это надо. Это необходимо як будет. Лоиҳаи бузургеро дар таърихи синемои тоҷик ба анҷом расонад. Умедворам, ки корҳои бузург ҳама дар пешанд. Устод. Спасибо, спасибо. Это замечательный фильм, огромный труд, 4 месяца труда. День и ночь работа. Здесь, в этом зале, огромный количество моих учеников, которые приехали из разных стран мира. Я благодарен им. Я думаю, что этот фильм на самом деле поможет большое количество людям. Ждите скоро, когда начинается премьера. Обязательно конспектируйте то, что в этом фильме говорится. Спасибо. Спасибо.